Чай кор меган. Тамошобино, ҳамада салом. Якта эфир кардестем, ҳам ба пути авқот кардестем. Ҳама созен, нағзен, чӣ навигариё дан набудани мо. Анимашка мультибрашка рафтиста. Не, жаровня да и кухня фақат Фаррух мекунад, тамошобино, ман не. Кухня Асия. Ба ман будет заровня. Салом, во, Селимушка, Азиза, сета о секрет. Меша, Осияҷон, чӣ хел шумо? Ҳаматон соз, нағз? Ҳамиша шита монтаж карда монда шудам, монтаж ба охир нарасид. Ки вақти авқот кунӣ сар шуд. Ма прогноз погода да кор намекунам. Борона будонум, кай мезана фаромард. Апай хосият, нағзе, меша, соз. Аруса рафтен дидаен, апай хос. Вай, дина рафта будум, хе надуромадум, насиб яке якшанбе мерем. Раҳмат, секрет, нағз, соз. Шумо чӣ хел, ҳаматон созен, нағзен? Чо када гаштен? Чӣ навигариҳо? Оли бо арӯс арам, нали ягон сумак. Оли 100 сум метима? А, метим таку? Вали салом. Фарангӣ салом. Охи, не, мара 100 сум те, ма ягон дар болош ягон сумонум брам келим бино. Ай, ҳа? Туй зур гузашт. Чӣ? О, пул тебе, пул ки мера ой одамо? Ака официально бинем, хе таъзим тия мардак. Баъд ӯ дига хелайда бо таъзим, мазим. Ака ҳама меран рамонали, ай бай ман нарам. Моли 100 сум гуфтестам, бо ягон сум дига ба ҷоя, ягон ҷо бо як ҷо. Шукри худо, хуба надорум бешухӣ. Як танга надорум, дурӯғ на. Дурӯғ мегам. Дар куҷо рамоналиам ҷоша бугӯ, ку ма бирам амо ҳафтсад чанд сума бигирам. Картам агар як сомон худо бизанам дора, тамом. Шурик, салом алейкум, Восток, салом, чӣ хел шумо? Во, майя сози, нағзи. Расход кардам, ай ту як гала қарздор моли мардак биё нагум, нервиёт вайрон шака рамоноли натеша ҳафта нашид падарка бариша бу мебара хонаи авлодош. Э. Ха, қарздор кардум. Худам ҳал мекунем, там пула теям 100 сома рафт мекунем. Намеём. Ха, одамо ҳама фасон кардам, шурӯъ кардам. Ман 10 000 нагуфтам қарздорум оли. Оли дар цифраша нагуфтам бой. Не, гишна. Ёфтум тай куҷо метавонам. Расход кардӣ, мерафтем ҳар дар ресторан, дар якачинор мешитем. Мо шиштем как надо. Бо чанд кас ма пеш таъзим мекардем. Ба ман соати 1 омадам, бо гишна шудам. Туй соати 8 тамом шид. Ман туй омадам, дар болои кат тарбуз ҳарчи хӯрдум, мега чӣ туй рафтӣ омадӣ бо гишнаӣ? Не, тамом шуд. Ман худам дорум пул, охи чӣ та пул мер ман қарздор мера да панҷ мер даҳ менависӣ. Ҳама дар ин хона отдельный кошелёк доранд, тамошобино. Ҳама отдельный расход доранд. Фармаз мегӯяд пули худам биёр. Хай, ягон ҷораи бо ягон ба ҷои расход мекунӣ ку. Таҷпапа бо набурда ресторан натеш дига. Таҷпапара набурдум, авқот кардаистам. Шашум лайк, раҳмат. Ҳами ҳозир дар канали дида эфири шаби туй кардагитона гӯш Гум шуд нависагитон. Так, папа шаврӯз зад, рафт. Пасон када хча. Мо мега қарздорум, намедонам. Ба қарздорум. Гӯш кардам, хос як ҷошта хеле хандем. Куҷо акном шала мегирам. Чӣ дакун? Ва личкада нависе, личкада. Ҳамин газаи қар баланд мекунем. Охи таҷпапа ноз мекуна, нарафт. Дам пушти ресторан буд. Акаш главный будам туй. Нарафт. Ҳеҷ кор дар хона будам. Камтара. Ман қараз худ накардам вообще дар ту. Ай, куҷо ма, дар куҷо кор мекунам? Тоба кадам, худо, одаморо бине. Акбу ба сарам, ба сари марам набиёя. Дар лавлавакои ресторан буд. Акбу ба сари марам наёя. Дар лавлавакои ресторан. Не, ресторан вообще нарафта буд. Аму закс пакс бурдагмо, ба кидат монкад. Бурафт дига, аму сунаёмад. Влог напартуфтем ку. Ана, влог напартуфтем барои чи? 25 сумай, 25, 25 сумай. Кана, а, сосиска. 20 сум колбасаи баҳор худаш 20 сум. Ина мехара, куҷо медонам? Чазмай. Рӯз ман овардум, чӣ хе намехарам? Ба кадами хе цена набибад, мирам, худ мирам ба пун. Бра, баня 50 сум дурам. Намехарӣ. 10. Хе, ман намехарам. Рӯз овардум ку. 10 чи бихар мегӯ, нархам намедона. Ина диден? Одаме намехара. Чӣ пухта рафтед да лалитона пихосият? Ман лали набурдам, лали намебарам, сум мебарам. Влог напартуфтен ку. Влога монтаж кардам, нимуш монда, э, сил шудма қатиам влог, бовар мекунед? Ман оли қатиам орёл рошка худам сил шудестам. Рамон уже девона. Як ҷо шумо монтаж мекунам, ӯ да маъқул намешава. Як инам хеле аму нами рӯз рӯз ман аму орёли рестара гузаштаги, агар бовар кунед, накунед. Э, бой бой, гигант пучи. Аниса, салом алейкум. Так что ман лали набурдам. Хонагиҳои мо ки лали набурд? Ман набурдам, хоҳарам набурд, балки мо пул бурдем. Ана бо чӣ ғам тем сем лали кунам? Дина ма рафтум, чизоро тирма бурдум, ки дачара янгам ҷои лалиё да хеле хосият лали ту доштӣ? Уже хелайда ними одамо лали намебаранд. Ман гуфтам, не, янга ман лали надоштам. Ахай, ман бароид мекунам, гуфт. Ман гуфтам, э, роӣ накич, дар кор не. Ҳама ҳалай чунки ниш. Фаромаз, бیا шамбари биёр. Хай, мая 10 сол шуда туям нарафтам, надидам. Мая қасам хӯрдӣ, бо омади эфир. Кани Мая? Мая буд? Мая теҷеке. Аҳа. Ака мавза худаш чапа роста видео боно. Ихе невыгодная, да, масалан. Намедонам, ягон дига хе ба роҳ мондан дар кор, да, монтажа. Соати мада маъқул намешава, ячи ӯ маъқул намешава. Як видеора мо уже 10 рӯз шуд, олиам напартофтем. Канал 4000 просмотр, як видеои бемаъне мондора, видеои асосӣ 10 рӯз шуд, ки партофтагӣ нест. Рамонали ду дона помидора мега, як қутон помидор овардем. Ду дона. Фармаз куҷо шуд шав? Фармаз рафт. Магазин рӯш кардам. Исфандиёр сосиска мехӯрда дар нимишав. Апай хос ай туйда майда чайда бурдем акатонда. Ҳо, дина бурдем майда чайда ку. Ман имрӯз гуфтум, чӣ мепартом? Влоги никоҳа мепартом. Имша монтаж кардам, бо касе омад ба гап гирифт, ма бо ватсап ба гап гирифтак, ма э, бовар кунед. Ягон ман ватсап модард мекунам, мепартом. Значит, Мадина мебиёяд иқа пас эфир бо Мадина. Нафаҳмидам, Мадина кияй? А, Мадинаи 200 сум қарзора амра мегӣ? Анаму нестай, а, да эфиро. Дадеги ман гӯшти мурғ, як помидор. Бози меорад та сосиска. Ана як дона пиёз. Ду қошуқча намак меҷӯшад ва ман дар он ҷо меандозам картофел ва биринҷ. Мадина буд Фирӯз, ҳа, ӯям ранги маям қасам хӯрда буд ку, туя дидам дар Инстаграм. Галина, салом алейкум, сӯзои нағзе. Албат, дилоша саго канд, аз давлати ота иқа истифода бурдан дар хурсандӣ фарзанд нест. Ҳо, хаим занг зада буд. Ту чӣ хел гузашт саат поиз? Духтари мара бурде, гуфт. Он духтараки майдааки кабуд дора. Хе. Гуфтам ки ҳо, конечно, духтари тура ҳамунҷо буд. Чида ман холодильника кушоду намедонам. Чида ман холодильника кушоду. А, картошка фри. Ва чӣ дар кораи ма дар ана укроп. Хуҷанд келин, салом алейкум. Ануш хушрӯ шуда буд. Ҳо, Ануш хаяк дар назари худмон чӣ қадр хушрӯ буд, тӯй шуд. Апай Хосият, табрик. Раҳмат, раҳмат, духтароҳо, тӯй шуд, тӯй гузашт. Насиб, пага не, пага дига мерем келинбинӣ. Як тов хӯрда равем ку, чӣ гапай? Панамера. Туям қа тайёрӣ мебинӣ, як рӯза мегузара, 3 соат да меравад. Иқа вай, чӣ кор кунам, чӣ хел мешавад, чӣ хел мегузара. Дилия, салом. Шав хотири Фармарз иқа бозия ёд гирифтем. Ман гуфтам, бекорда дуроам канали ҳамун минут ҷамъ шава. А кӯдаки кайтон сурат гирифтагӣ духтари дигаре очешай? О, критика буд дошт. Мая бро, аку дидем та хосият ош кардеси? Не, басто. Ай короткий видеотон дидам, дуюмбора ҷои арӯсдорша чӣ ба ут каред? Ай короткий видео овай тамом шуд, вай 24 соат места ку. Че номушаму? Сторис худаш удалить мешава. 24 соат истод, тамом. Нест мешава. Ош накардесам, медонӣ чӣ кардесам? Ози ма помидор, гӯшт, картошка, пиёза жарить мекунам. Хушрӯ кама как об медозум, як коса. Фаҳмидед? Ози укропам медозум дар он вақти жарить, баъд камтар об медозум, ам приправашо медӯша, биринҷам меандозум, ам биринҷи дароза каку, зарчувара мерезам, дам мепартом, баъд мегирам, дар табақ чапа мекунам. Михе, короче, хеле мешавад. Тагиш биринҷ, болош картошка, гӯшт. Алейкум салом, Дила. Эфира то охир гӯш кардам, неким коммент намондум. Ҳаштум лайк, лайк монед, духтаро. Ҳамин ҳамин хел бо ма кофта бинам, гуфта не, вайам хе ҳар як вай сторис мепартои, 24 соат места, худаш удалить мешавад. Келин сози дар Инстаграм ҳамон духтари калон, духтари якатунай, ман фикр кардам вай майда майдаянд, курта сурх, вай хоҳари Ануш, масалан, калониш анаму Нушофарин, Анушервону Нушофарин. Баъд бо айзани дуюмаш сета духтарча дора, вай калониш чен Дилафрӯза, баъд вайш майда майда. Ман дар берун наменависам, эфира намекушам, майли, авқотҳои фирмин мекунӣ, чӣ напурс. Восток ҳозир кухня Асия соз шава, ана ҳаст, шумо дигар авқотҳои фирмира мебинед. Просто и кухня да ман насиба ку гуфтам, ки кухня Асия баъди 4 рӯз ози чимчи кори дигаш мондагия, баъди 4 рӯз тайёр мешавад. Бесанда ҳамин чӣ боша? Аҳа, болгарский. Ята болгарскиам меандозем, мешӯем. Хоҳари Ануш духтари хушрӯ, Нушофарин, заншам Нушофарин ном дорад. О, зинда. Рӯзи тӯй аввал то аввали тӯй то охири тӯя кати апай хос будам. Заряд мурд. Ахсира бинем, заряд мурд. Бояд ман телефони хоҳарам гирам, удалить накарда боша. Дилафрӯз, қай телефони апам? Ох, телефони ман уже бечора. Кай харида будумша? 2018 харида будумаш, 18 ё 19, не, 19 харида будумаш. Не, дурӯғ гуфтум, 18. 24 соат кор мекунам. Туя кай мепартое? Насиб, мепартом. Кухня Асия дар куҷо мешавад? Кухня Асия дар ҷошай вай обновить шудагия. Медонед, чӣ хел буд? Ами хона стандартный хонаҳои хеле дуэтажаи хеле люкс ёзи сохтагӣ нева. Хонаҳои пешсара чӣ хел будам, боло буда, бо хона доштанам хеле ай. Кухня бошо якында буд. Мо кухняра ай ҷои хона бировардем берун. Пули кухняра 10 бор хӯрдем. Я иқаш соз мекунем, пулро расход мекунем, иқаш соз мекунем, пулро расход мекунем. Аммо хе кухнира пулша 10 бор хӯрдем, кухни нима нимкола соз шуд. Ана вайшам, душ, ваннашам берун бировардагем. Барои ҳамин мода камта қин шуд ай сар кухняра соз кардан. Ба вақте ки мо рафта будем, кухняи мо тамоман дигар хел буда. Мишта, пичта, холодильник мон мисол простояк хеле ёро ҳамаша ай сар нав мекунем, ки худмона чорта ҳашт гирифтем, ки чорта нол шудем. Майдачая Равшанҷон набурде туй? Не, ҳеҷ ка набурдан. Апа, чима маршар набурден? Охи, ресторан худаш ҷои кам буд, бо одами бисёр чи дар кор. Садриддин, салом. Дил дидам дар пеша. Чӣ чӣ гуфтеси, Рамно? Медом, я ду дона наёр, мо хумон шаш касем, калон шаш дона биёр. Дил дидам дар пеша арӯз корт кардаги. О, дил рафтани набуд охи, вай пеш бибиш да месод, ки мошин қатӣ вай буда, бо гирифтаи ресторан омадиям. Ман қатӣ вай ресторан натавам, агар вай предназначенияш дар хонаи арӯз истоданӣ буд. Айҷада туя туй бо ман фикр кардам, ки ку канал буд, ку дар куҷо мешида бошам. Чанд одам озу мера туи, намедонам. Акатон дар туи писаршон ҷавоб надоданд? Не, ки ҷавоб метиҳам? Ай турма ягон кас ҷавоб, аскария ҷавоб метиҳам ай турма. Машини, машини эва йогурт хӯрда боша, якта бурорам, ки хунуку хунук мехӯрам. Мешава. Эй, ҳам қабат мебинам кира тарафа мекушоям, мемонад аз рӯям ҷа. Охи, ресторан чанд кас иҷозат? Ха, куҷоям вобаста ай вестайда чанд кас иҷозат. Ай куҷо мешавад? Шаҳри Душанбе. Мумкин. Салом алейкум, ай Дагистан хуш омадед. Воҳ, бача, куҷо рафтед Дагистан? Ҳа, через охрана меомад, акат бо мерафт. Акат ма ягон кия бо охрана ҷавоб медод? Не, намешавад, духтаро, хали и финто да тирма намегзарад. Ҷавоб тиҳанта биё, аскари да бош, ха, ҷавоб метам. Ай турба ки ҷавоб метад охрана? Кор надорам. Хай, яке диск шавам. Оли диск 2 моҳ пас мештай, духтаро. Мансур Негматов плакаташ ҳам хебдада, 2 моҳ пас тайёр мекардай, монтаж пантажора. Сабинка, каналата баъд соз кардӣ, ҷавоб наметиҳанд ми туи мараков? Ман намедонистам, лозим баям ҷавоб наметиҳам. Умуман ҷавоб наметиҳанд, на мурда ба, на зинда ба. Басто канали чӣ? Охи, ё худшон турма ягон хонаи хешотай ба ҷавоб сум медоди, охрана сум медодӣ, ҷавоб медод. Ҳеҷ ка ҷавоб наметиҳад, на сум, на бесум. Бо тем более одамое ки ҳама мешиносандшон, девонанд. Сум турма барои ҳамие ки ҷавоб натиҳад. Баромад, шамбарӣ овардӣ, салат кардестам оҷӣ. Тавозун, салом. Доғистон чӣ нарафтӣ? Саволтии сар шид. Фаҳмо, канал кушоӣ, ки мо бинем та ё. Вуи, ичи шамбари баромад, шохамбари сад бо як литр. Як литр шамбари чира. Салом, Баҳор модар, салом алейкум. Фаромарз, агар 50 сумам ти магазин ба сари 10 сум роӣ карда боша, биёй бугӯй: «Фаромарз, чанд сум мон?» Ягон сум. Фаромарз даҳ чи гуфтани гап. Ту ин бора гӯшад. Раҳмати калон, Фаромарз. Меган, шаббозӣ там мемонӣ? Чанд қа бозӣ кардӣ, чанд соат? Ним соат бозӣ кардам, ним соат дигар киштум безун. Ним соат дигар ютуб тамошо доштам. Чам хеле чиз турамону блогои тура хезад. Ин шаб хиштум, худтон бандито сама фаҳмед. Рӯз дига боз хача кардам. Хай, шавмо ҳам канали ҳам дай урдам шава. Ина бекор шуди, канали Тавозун ҳам метум 34 соат мондан гир. Апа, субҳ пеш Ҳабиб Нурмагомедов рафтем. Ва зур махфия. Чӣ кор кардесен? Во, Асия омад, хаб кне. Авқот кардесам. Кухня Асия баъд 4 рӯз тайёр мешавад. Асия, рисуем, салом. Кухни гандағам монду, иқа пуле дар сари и кухни рафта. Ҳоли даже лампочка надора. Хай, папти ягон кас медроя ку истодан гиты. Не, не, не. О, баса, нарез. Кухня он восток созем нағзи. Медони, э, ягон кас ай Россия намебиёд Тоҷикистон, чартер рейс як чиз заказ кунем, биёрем. Пулшам метум тона. Намедонам. Э, ҳуй ки як штатифи хеле дар кора пастак. Э, ту мондиам 18 000 ма. Кухня соли монетизатсияш гилон шава, худо бугӯ. Чорум моҳ мерава и карат молям кухня Асияра буд накард. Ранги кухни мо будандаки ҳам каналш ҳам қастопе ҳаста ки. Эй, Джонни, Джонни, Рамма эфир дорам. Акия балокли ҳардуша я буре ленташа. Чӣ дар кура? Мада медон, чӣ дар кура? Ма шумо да ҷада тарелкаем. Инам хеле мада штатив дар кура, инам хеле яку. Ҳамира ҳамин настоящая ира ай Алиэкспресс ҷани ма заказ кара, телефонмона парид рафт, худаш мекушоша, дига маҳкамаш намешавад. Ман худам харидам, думози доставкао маҳкаман, агар не мехаридам. Даётон аст, ман харидам она лампадор, вай лампадор мада дар кор нест. Ман манижада додум, рафт. Вай барои му косметикау тикток буда. Вай ман метавонам михе кунам болои дегта, мисол, съёмка кни, чи авқот кайси калай, вай хеле пачақ намешава. Барои ми ӯ вообще мада дар кор нашуд. Ман даже як бор видео накардам дар ну штатив. Манижада додум, рафт. Ягон акси домоду арӯс мумкин нест мондан дар каналтон? Мумкин, мумкин. Чӣ дар кора? Кухня Асия хафт, кухня хосият, кухни сохта сай буд кунад, дар болош кухня Асия менеса. Ба шӯхӣ, якам хали штатив бояд заказ кунам, ки майдаҳак бошада, қадид бигид, баъдиш хушрӯ нишон те, суратошо роӣ кунен, гап не. Не, олбе ҳамун тайёр шава, нишон шия. Байран канала бовар мекуне, чанд пул расход шуд баъди ӯ кухни, душевой, баня, бону коридору балову баттарш соз шуд, китобхона соз шуд, не ки таҳкурсии кухня мондагӣ буд. Ӯ кухня ҳамухе истода, бовар мекунед? Нав сар шуд. Кухня Асера. 10 рӯза таксист намахашид бу. Я моҳи дига бизанам бу. Ранги дига мегира. Сураташ роӣ кунӣ. Мошино кати роӣ кунам то. Насиб номш чия? Э, чата ҷиқ. Галина ном чӣ? Номи ҳамун штатив, селфи штатив мегӯя паш. Не, рисуем. Ухели дорум. Хе мегирям мери. Не, ухели не, апай хосият монетизация мара ба уда мегирам, па ҷон сумуш чанд боша. Рисуем. Вай, номш чия? Ҳоли нами каналом тамом шаванд. Каналоро бинед, намёмонҷа дар ҳами канало. Тавозун намедонам, тавозун чанд соат дорем? Баъд уна ӯ Дилия. Дилия 125 000 шудагиай. Насиб як эфир, ду эфир бо ба қуввато кунем, ақаллан 150 000 шава. Ай, чанд та шуда ӯ? Асия. Сиёл наҷимда. Шуғнов Сити, салом алейкум. Хотир, канали бачатон чай? Ман намедонам, че канали фаромад. Ама Асия будем ҳар рӯз. Ҳамо Асия, ҳамо канали Фаромарз. Орам ҷабдре канал. Канали Фаромарз Асия. Тавозун пеши Ҳабиб рафтӣ? Э, тавозун чанд соат карде куя? Се буге, ақаллан 3000 буге. Нол буду Бу чанд? бурки ҷушая. Ҷа биҷо ба кутуб. Нол набуд. Нол набуда, тамошобин надора. Тамошобинаш камай. Фармоз, амида об биёр. Худои, Раҳмоналӣ, то вақте ки ман чӣ кардам, барои Исфандиёра сосисочки када ина. Чӣ хеле кард Раҳмоналӣ? Чорта мехӯра? Ман хелим да. Чӣ мегӯям? Ман мечера бинам, он гул пул дошта боша, бемаза боша мех. Мекитам фамили мепартида пеши будам. Фармоз, охи Анжела мон шав. Тез биёр, овар дегм. Сосиска ҳама вақт қимат нест. Бо ту ҳоли канадский нахарида. Канадский. Канадский? Ин канадский. Ман мефаҳмам. Ҳамин ман як пицца мекунам, духтаро. Барои ҳамун мегирам ду пачка сосиска, дутага мекунам. Дай атам одам ман намехӯрам. Ман намехӯрам. Барам. Даст нол, даст пул. Вай. Даҳанак тег ҷушта ин гап зани. Бурун арӯз мегӯяд. А дета оварди? Э, ман чӣ будам? Саҳар эфир шуд, ай тавозун медром, я мардак ки обратно буромадам. О, апай W интервюгирӣ бо апай Восток созӣ, ай ма 180 000 шудаги, 60 000 дига вой доде, 3500. Ой, хайра, 3500 тамом. Ҳоли 2 соат эфир меравам. Созум, рисуем, хоҳарҷон. Ами тавозун тамом шавад. Тавозун буха камтар нормальный рафт. Ана и кухня Асия июн, июл, август, сентябр, октябр тамом мешавад. Не, 180 боша мешавад. 22 нафара, нӯҳ лайк, аму лайка биҷиқен охи. Мебрура. Агон савол ҷавоб кунад, чанд мемонад? Як мемонад. Ду? Не, ду мегисем. Не, маля. Панҷ, панҷ бигӣ, ман тара дохил менам дар космонавтӣ. Ай, космонавт. Космонавти авлод набуд. Охи саволо ме. Авлодум набуд, ман худам космонавт меравам. Уро вардай мара савол метавон. Як чӣ куд менам. Савол империяви давлат империя ман гуну Италия ҳонш нахондам. Юр намеду империя. Дар сари ҳавопаймо Фаромарзи Раҳмоналӣ шуморо ба Москва мебарад. Падари Фаромарзи Раҳмоналӣ такси овоча кор мекард. Тавозун қариб омадӣ, ура! Хайрате, ман хум 2000 чандам. Апа Худшад, я ватсап бинем, ба як хат омада, ройтон кардем. Чӣ ба хеле омада? Мебинам, тавозун тамом шава, навбати тавозунро гум накарда рафти охи ба қавати кӯҳда. Ох, ман шошум будум, охиро мондум. Охи, барои медонед барои чӣ? Барои ки тамошобин кам доште. Ина Дилияра бинед, уже 125 000 ай. Ҳо, апа Васоқ, насиб ба қариби буд мешава. Хайрат тавли созӣ, ҳамин касера рекламаш кушода шава, дилам хурсанд мешава. Марам ҷоном халос мешава, шинос боша. Охи, ася вообще видео намекунам. Асия охирон боро дар хонаи худаш нав меҳмонда буд, ҷуда буд. Восток, привет. Не, апай Баҳор. Охир 10 видеорам кна, просмотр набоша, мисол, чӣ фоида? Рост мег, канал бар 3 сол шуда, на 25 000 просмотр ҷамъ карда. Канали худма бине, 19 000 подписчик, 2000 просмотр. Ҳамин мо ку вообще канали ма кор кардагия ки Асия шинос ҳастем ё не? Кухня Асия, салом, апай Хуҷа, сози, апа Мамадум, чӣ гапай? Рафоат, салом, сози, нағзи, хуш омадӣ. Ҳичи, амҷа гап гап манда иқат тен, апай хос чӣ тиям. Сабинка, Земфира, привет, как вы, как дела? Гап нест, рисуем, айма тамом шава, комит гӯем, плейлист мемонум. Ма дромадум, медоне чӣ тавозун эфири Доғистон наистаги буд, дромадум, просмотрш кам. Гуфтам, ин эфир чи буд? Сурати ду кӯдак буд, чизе буд. Рости гап, ман дигар чӣ коре доштам, аҳамият надодам. Гуфтам, чӣ эфири Дағистон, ягон хешушон ай Доғистон эфир када. Чӣ хӯрдастем? Манам инҷа қанд пасмонда. Чӣ харида будам? Қандои бамаза, бамаза. Охир видео бефоидаи ҳама эфира. Кухня Асияда ман имрӯз обуна шудум, рисуем, ту ҳам нести, ба фикр. Шанбе мардак. Зарани ки бачара бутека хидара чида партош. Охи вай бачара ман на барқас накардум, дар он салон аёд мон заряд. Нам чия нам стакан. Чӣ мегарам, али зарядник мара бурда наовардан? Ага, зарядник ма бурда наовардан? Чой биёр. Чай. Чой нест. Хайда овардам. Не, мега заряд надорад телефон, зарядник мара пунҷо будям. Чамра? Ҳар кадом дори заряд. Ман надорум. Надори? Чӣ хел надори? Хат пола хурди аз зарядник. Рост чӣ хел надорам? Намедонам. Аммо ай ту дама чӣ мешавад? Не, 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 ки видеои Олег Зубкова мебинам, ман не. Ташаккур, акаш. Восток, ма шумода ҳастам, мега. О, Асия ҳаста. Барои ки як группа даем мо эфир кунако. Спасибо, все хорошо, я в Дагестане. Круто. Ҷума чи надорум шум. Сандықа бидори, ҷома ду тая тарам не. Ду ҷомаи савз. Раҳмат, апа. Рисум намедонам, як гала одам да обунаем. Олег Зубов дар бораи шеърҳо. Ҳо, агар ай ма қади абай Восток одам дар эфирам боша, оли там. Ҳо, қади ҳамун ки мебуд? Инаи духтаке Дилия. Эфирш ай 30 кас кам нест. Шиди соати мара ваъда карда буд. Чӣ ном? Вай намедура эфиро ба тақдири ту. Мадина. Мадина грек дим. Ой, харамной помидоро, бодринго зуд. Ира ман наовардам. Ба ки овард? Дар халдаи пусида уже намек. Я халдаи ман дар боло каравот гирифтам. Пусидаи? Дар қамор. Дар қамор. Ма дар хона набошам, ба фикрам ҷа ягон кор буд намешава бемада. Чӣ кор буд мешава? Восток чиво? Май ай вақти налм ба дунё омад, шумода шуда будам. Асиҷон, мара ҷономарги ютуб тоза када. Ҳо, Восток, ҳама видеотонро ждать мекунам. Камоин моне рӯз бинам. Ман мекунам ларзида ларзида. Чӣ? Восток ларзида ларзида. Каши оуда. Каши бар таворо бар о алиш кинги. Ай мешава. Кайфи умрам. Равнали. Ҳоли сари мегиред, мерем сабзмара бите бабра. Зан агар оташам шуд, хом мемонд мардҳо, рост. Ҳамун Дилия вақти эфир аст, ҳамун сесар кунад, тамошобиношо меҳмон шавад. Анами кора Дилияда гуфтам дар корда. Ман ягон вақт ягон кас аз савоб шисва кунам, бояд мебинем ки тавалло шумо кардам, бо ягон вақт удалить мекунам, ягон вақт дига намегум, олам ё чӣ мега? Ба гап нагире, о. Ман уже чумам, ҳам истина нигоҳ дорам. Охи чиро рост карда. Шудагӣ намешавад чапа, ман нигоҳ дорам. Кун бинам, популярный ҳасти, Асия. Сабсума битерам, ноли сари нагрези нари. Ҷони ман омад бар лабам. Пул нагу, ҳам чизе мегӯ, бугу анда ҷон ма, бугу меканам метунтав, пул нагу. Ҷоната бите. Пул. Ягон хосият мо хати Сабинка дар бораи Олег навистем. Фаҳмо. Рамнали, хай, ваъда додӣ, ваъда додӣ, вафо кун, қавл додӣ, иҷро кун. Не, 20 сума дар кор нест, ман қарздор, ма як ала қарздор шудам, ма тира нагуфтам. Оле оста оста мегӯм. Ты хел ки вай туфли, вай кирта, вай макияж, вай мӯ, краска, куҷо пайдо ши? Ай воздух некун. Э, монд 18 000. Ман популярна, мара кухни таҷмама мегӯянд. Мара мегуфтӣ, ман но қарз нои чӣ мекардам, медодум. Ту вақте ки дар қарз мегуфтӣ, ба мара мегуфтӣ, ман иҷа қарз дорам, иҷа ман кор кардам. Ман али, хай, ман ранги девонаҳо мерафтам, ҳама мегуфтанд, афти зани Раҳмоналиро бинед. Бо ҳама мо ай қишлоқтон омада будам. Афти зани Раҳмоналиро дидам бигирам. Афти зани Раҳмонали набуда ки 18 сола, зани Раҳмонали 40 дарафт. Хай, 40 дарафт, ҳама чило макияж карда буданд, ҳама чило хучона хушрӯ карда буданд. Намедонам, машина камаз. Сабрин, қариб парча маҳкам мекардам. Ко чиши черуш тамошо мекунам, ҳамин проблемаша дигар нашидам, нафаҳмидам чиши. Намедонам, як агарот камазои тия бачам. Камаз дега. Роза, салом алейкум. Мар ҳайрон, Роза, чӯ шумо дар мактуб наомада? Ай мавзунара карда будум, як рӯз дар мактуб шабона омад. Пагай дигаш рафт, пулша гирифт. Камаза? Айвам як саду чанд доллар буд. Ақиб да буд. Аҷоиб. Чӣ мегӯй? Адахта машҳур буда, сразу сверху бромад да поисковик. Вой, дод, чӣ гапа рӯз мутем? Ту гӯш накардӣ ман ҳозир ки ман бигум дар ҷаю. Дай пеш хеле то сарш тамошо бино. Брат, ко биё аку. Дар хонаи мо хеле павичирам. Ҳад хел гап мегардона ин ҳайрон. Суд буд, гузашт, я занак шер даста газет суди ҳамон буд, оли тенши наомада мактуб таҷмама, бо шав я бор дига дуромадан дар кор. Меёрам, бара шак накунам хота. Не, акай Рамоналӣ, пул доданӣ нестай барои амин. Ҳичи дига мақсадаш ки ам пула ман натиём да. Ҳамин қамар мақсад дора и марда. Я чизаш? Ҳозирам письмо реждам, вай ҳами як рӯз да меомад канали анамо духтарак, як канал 100 доллар дошта, кодш омада, вводить накарда буда, кодша доду, вводить кардам, баъд ами даниёи карташа навистам, гуфтум, мавзуна мебиёяд ва письмо шавакӣ омад, письмо. Гуфтум, мавзуна, письмо омад, пул гузаштагия. Э, не, гуфт. Ман гуфтум, бин. Баъд як рӯз дига рафтам, гуфт, рафтем, бинем, кан пул гузашта. Ман гуфтум, охи адсенс нол нишон додеста, значит, вай гузашта, вай хеле неста ки нол шавад, нагзар. Рафтем ки гузашта, 900 чанд сума процент мегирад ку Сбербанк. Экира ҷангдораи зур Фаромарза, Сабина фуд бастаге синои ман омадести. Рисуем киту, рисуем киту. Ҳамда приправа духтум. Болгарский это мавзу. Чақча духтаги. Биринҷа меандозем, тамом. Алабонский блюдо мешавад. Алабонский. Чина. Надохтам. Бра, брахис. Самое главное. Да, иди приправа. Приправа, а вот мама, не надо там. И выручает меня Галина Бланка. Гамина буша, а мамка пачаки. Так что палочка, выручалочка. Ол нагӯе ки Галина Бланка ҳаромай, ман нишон дода бимта. Коробкаша ҳалолай. Фармар шав Анжела мон. Анжела че, Фармар? Пишака мега кота? Мон шав. Апай, хоша чихе блогер шавам? Фуад, илтимос наша ки ҳаминҷа пурри блогера. Фирӯз, салом алейкум, соҷи нағзи, ҷанг неста, биёяд ҷанг ташкил кунам, канали ҳамира ҳамя майда пеш рава охе. Қаде тайёр мекунӣ ужина? Соат 8-а. Ман мара хела стрессома видеош мегирам. Э, Оли ира мо оли соати 9 мехӯрем. Барои чӣ ма шумо мегӯм? Барои ки як соат одамо мошин мешуванд, як соат мо ждать мекунем, кай ваи мошинашона шуванд. Баъд одамо як хелеш ҳоз мехӯранд, як хелеш ба мехӯранд. На хеле як хонаи мо дигарош сигар намефурата даже. Анжела як кукла ҳамқа мегӯя. Апаи, духтаро киянд дар сурат? А иваё чия номош, стилисто якта мара чой нестай дар Ютуб, ҷой нестай. Хай, Рафоат, шумо значит лишний будем дар Ютуб. Чо кунем, ака? Канали Самсунг кушоем барои шумо, телефон фурӯшаке номтон Самсунгай. Вкуснов, валейкум салом, хуш омадед. Кани Вкуснов, ҳозирам туй напартуфтен? Не, Восток, ман ҳамаи видеошо то охиршо тамошо мекунам ура. Амина бо гармония вкуса. Во, иш шамбарира чанд сум хади, Фаромад? Грузинский бдай. Гуфтам, иш шамбари фачечка намехӯрам. Не, бамаза, шамбариам бамаза мешуда. Баҳорҷон, салом. Не, зур, и канали ҳамсояма, апа, телефонша харидагиам. А, фаҳмом, номи хто нарафт бояд. Васток, ман ҳама видеошо то охиршо тамошо мекунам ура. Сабинка, охи ту ай балон наметарсӣ, охи? Лав. Э, рӯз уметӣ? 10 сум одуна, 10 сум наметум. Чи ами рӯз додумад? Обуна моҳона не, обуна. Чӣ да обуна меши якумаша? На хонаё вай хондани шумо ин қадар пул кухня Асия соз мешидонед. Дига силфо мегу моҳона чанд сми телевизионашон намзошон, мега 3 сми, моро 10 сми гуфтиян. Кухня Асия кушмо охи. Мо мегам 3 сми на аймона. Селимушка, ура бин, зур хотя тамошо кун, адреналин мепартои. Ирӯз мебинам, аки қашмо гуфтем, агар ма тамошо кунам. Не, Рафоат, номи ман нест, апа. Ҳамҷа чӣ номонам гуфтум, Рафоат гуфта, мара фаҳмо. Ура бинен, дига ҷа намефора. Самика, мамикса тамошо мекунӣ, Кока Колара? Духтаро, эфир куҷо шудан, апа? Рафоат, духтаро ҳоли намедонанд, ки да иҷа на кухли шамбария, намедонанд, ки да иҷа эфир ва фақат ҷои майдони ҷанг, ҷанҷолшон, ҳақоратчапакшон канали Дилия, фаҳмиде? Оё нафаҳмидиан, ки дар иҷарам мешава ҳақорат кардам? Барами як ҷанг ҷанҷол хоҳе, баъди якним соат канали Дилия дрои. Рафоат, ҳар рӯз ҷанг, ҷанҷол, ҳақоратчапак, одамкушӣ, одампаронӣ, ҳамон хеле ҳодисаҳо дар канали Дилиянд. Дигар дар канали намедонам, агар Восток дар эфирош да надроянд, дар канали Дилияам фақат. Бисёр агар тамошо мекунам, як видеошта шери касачон чени кард, ман дир дир ларза тамошо кардам. Баҳор мегӯй, баъд зодруста да торт бикашам. И Беназир духтари нақш да чашм нараста. Беназир, бирен, ман ҷанг кунум. Баҳор, биро, во бетон, ман ҷанг кунум, ма биё хайм канали амирам пеш барохи. Сабинка, духтарои ҷангара гуфтанӣ будум, изо кашидам. Рафоат, ёд кардӣ духтарои ҷангарара? Ин инҷа да Сабинка, канали Диля да будум ё не, намедонам. Охи рисум дидим, сӯхт бечора, тарбуза да сараш хӯрд. О, ана, апа, ҷангара ҳамҷа будай ку. О, иҷа чанд каси дигар гап намезананд, хеле тамошо карда истоҷиян, ка ягон кас ягон чи була, команда фас сар шава, баъд ҷанг кунанд. Инами главари ҷанго ҳамияй Сабинка. Ҳо, Сабинка меган, главари ҷангоай. Ҳамин рӯз я одам навис личкаи мада, ки ҳами Сабинка ҳашта аккаунт дора, главари ҷанго ҳамияй. Гуфтам, просто ждать мекуна, ки ҷанг сар шава, номша дига мекуна, шуруп шуруп медурӯя. Баъдоме анализ кардай, Сабинка бидай главар. Ҳа, Салимушка, ба худо тинҷ буд, фикр кардам нестай. Не, ҳашта не, шашта не, ҳашта гуфт. Гуфт, ҳамин номоша дига мекунад, гапош якай, ҳамаи ҳами ҳамиай, гуфт, скриншот приншото. Ман гуфтам, хай, ки ман корс надорум, ҷанг нахай, ман фарқ надорам, гуфтам, ман мусикара мемонум, мерам. Сабинка тарсид, грех. Сабинка, ина ман сар кардам, давом тиен. Ами Беназир Сабинка нест, ҳамаам хали мегӯянд, ами Беназир Сабинка. Просто хча чорта ҳашт гирифтаистаози. Гуфти, як дугона доштум, номаш чӣ буд? Мая Пеҷеке. Эфироз намедроя, амуам хали мара мегуфт, хосият чорта ҳашт. Куҷо одам боша аму? Ҳа, Восток. Сабия, биё, шинос нашем, илтимос. Сабинка, ина ман сар кардам. Рафоат ту кати интересно нест. Бомада маъқул шуда. Рафоат, шумо ки интересный нест Рафоат. Интересно, чё Рафоат интересный нест? Тамом, бинҷа андохтем. Даҳани ина мепӯшем. Ях кадеси? А. Пора одевать те вещи, которые говори хусят. А у тебя там же вот это есть капюшон? Моя. Блин. Фарух тай зарядник мара бурда. Зарядник Фаруха бурда. Да уҷа аюни маро омада буд дар салони Манижа хон. Эвое. Заряд мо ки ҳамин вақти ҷангода мебинӣ, ки заряд тамом. Сабинка настроить шудестай, заряд монда дар кор. Момента истифода бурда. Сабинка, марам метонум ҷанг карда, ҳама ҳақоратора медонум. Мая кани сарта нишон доди, гум шуди, мая рафт. Ба хотирам омад, ина ӯ рӯз ҷанг мекард, ҳамин Сабинка буд. Ман фикр мекардам, ин Мариям аст. Не, ҳамин Сабинка, охи Сабинка дили ман чувства дорад, тура дора. Одами бадам мефаҳмад, чӣ хел тура одами хуб қабул кард ку. Рафоат, чота Сабинкара маззаш нест. Хапай, оли яке мевардора ҳамара. Селимушка кишти ханда. Рафоат, рисуем, шумо ӯ масъаларо гуфтешан, ҳо, оли дар комментотон менависам, илтимос, не наген. Рисуем, ман ҳар як ҷангоро метавонам, ки дар ҳаёт надидагием, фаҳмидед? Ҳар як ҷангоро метавонам, ки шумо дар ҳаёттон дидагӣ нестед. Так что қатъи духта спорить накунед, агар духта боша. Ман конкретно намедонам кия. Худо, мармелад нигоҳ кунед. Да я тарелка мармелад, да я тарелка чипс, да я тарелка сосиска, 10 тарелка да болоямҷа. Мая қасамуш да ёдуш зад. Шумо мондаям Майя, шумо да интересная ҳаму Майя. Мада лично Майя интересна неста. Хай, омад, омад, рафт. Бо баҳо чуа немегум, рисуем. Ма тенҷ мешудам дар эфири блогеро, шавҳарма мегум, ҷанг кунам катиам ё хапка мегам. Шумо шавҳартон напурсида ҷанг кунед. Шавҳартона мепурса, баъд намедроe эфирио, ҳамхе медроe. 14 число, ҳа? Ку ҳамни канали ки будром, чӣ буд номи ҳамун? Рисуем и красим. Сейчас посмотрим. Дай планшета даҳануш поёнушу буд. Let's find out what's Рисуем и красим. Сейчас мы посмотрим, что у вас тут есть. Ҳарчи нишон натая, апаҷон, моҳум положение да аши тамом. Мая туям туя дидам урӯз, имрӯз ма туя дидам, урӯз, имрӯз кабоби туӣ кардам. А туя шавҳарам дар бар май апам во шавҳартон мемонад, то эфир дуям хеле ҷангоро гӯш кунед. Таро ячи гум, хай, ака задагӣ ман бошен, дар ҷанготон гапҳои бешамил нагӯен, ки зиқ мегӯям. Беваи ҷангара боши шута напурсида ҷанг шав. Навои ишқ салом, во ана авҷ гирифт. Бева нестам ранги ту Сабинка шудорум, ма дар барм ҳамеша хондестай. Восток рост 15-ум лай. Апай хусусан дар поисковик машҳур ҳастам. Оли гирон накарда чи тамом мурдай, ну чӣ мегӯям, блокировка шид. Ози. Дар поисковик рисуем чи? Рисуем и красим. Сейчас посмотрим. Рисуем и ха кра. Хай биёх ма планшетра. Э, и интернет надошта. Интернет шикштага и планшета. Биё! Сар планшет. Биё, биё, биё. Планшет чӣ надошта? Интернетша киштагӣ бидиям. Меша история. Меброй. Меброй ё намеброй? Меброй, биё. Биё. Окей, ҳози. Худои. Ҳа? Ман намедонам. Сумая салом алейкум. Шавҳар мемонаю ҷанг нак мега. Биё ё ба ҷои ту ҷанг шавам мега номероша бигӣ. Во, боз шавҳартон қатъи занако ҷанг мекунад. Иқа хушрӯ гап мезанӣ ҷонум. Хуби овозот ҷиренгостӣ. Рафтам эфири Шаҳром. Гап нест. Я авлоди бешу доштум, ай бешӯира гармонуш дар сараш зада буд, ҳамун набоша и? Э ҳа. Сумая хайр. Ё салом. Короче, Сабинка рафт. Эфири Шаҳром. Сабинка дар эфирои рафоат не зиқ нашав, ман нестум, ман ҳоли ранги ту нестум, ҷони ширин. О, нарафте ози хай каде. Сумая. Анай хамо. Рисуем, кай канали мара мекачи? Чипсы? Сосиска? Ма? Вилка. Не, гуфтум бо тарсончак нагам. Рафоат разбор намекардим, ман намедонам чӣ ба. Бо ягон фейк набоша Рафоат. Асиска мега ҳай ҷоном, алло нигаҳбон боша, ба пеш саломат боше. Сумая, де бите шапа восток чӣ бикашам? Во шумо картина мекашем, ман вообще канали шумо дуромадагӣ нестам. Ами последнее время дар эфирои намедонам ки бисёртар мебинам тона. Ами Пенза ба фикрам. О, Исфандиёра. Сузан, апа чӣ ба видеоро намепартоем? Барои ки видео дар 10 телефонанд. Оли ай телефони манижа гирифтам, ай телефони хоҳарма бояд гирам. Иҷа чӣ хелай? Ай телефони хоҳарма бояд бигирам, дар телефонам ҷо нест. Барои ҳамин ждём. Апай хусад ямо ай менависам чӣ да намешиносим? Ямо? Не ямо, наштаем ҷанго шуд, баъд шумо пайдо шуде. Ман намедонам. Якум бор ман шуморо дидам, номтон чун чӣ буд бояд таришид. Одам намекашам, румолта бикашам. Фаҳмо румоли мара бин кабутай мехӯрам, розӣ боша як бинкум мешава. Чой? Шараф, нон меёрӣ? Жемпирта дадуям шифанера охӯи. Дар сурати эфир кия уво стилист макияж мекардагиё рисм. Оли ма я идеятон метум, илтимос, аз души кашен. Рӯзи зодрӯз да румол беру меоя, беру мумия нашавум. Бо дуя намакаса авқот мехӯрем. Чӣ пухтен, Самсунг? Самсунг. Оча. Где? Ҳамин шавида? Оча самбусик пухта метона ягон бор? Кай пухтагӣ буд ку? Кай пухта буд? На, самбусик. Вай, маҳо туй оварда будум. Ай, ту мепухтӣ. Кухня Асия сосуа. Асия, ду. Рафоат ишиётон восток фираун. Бахи оча ма ях кардем. Мастоваи тез. Значит, Рафоат тез мехӯра, тенҷӣ боша, духтаро. Ягон чи ягона кути гарм шикам магарм. Овқоти гарм боз мешавад. Як влог мепардом, духтаро, дар бораи Шарафа. Хол баъди туёяда медонем чиба ман Самсунга намебинам, чор некардагие шашмо. Пас пас пичка история коша хосият. История қош. Дина дар хона шиштам, ки Шараф омад, термга: «Оча, ту ягон бор кошта гум кардагӣ?» Чиро мегӯм, қай гуфта наметавонам ку кошта қош. Ман не гуфтам, чува дар берун қошай гуфта. А дар берун ма миҷои мухаляку мечаспам, канда будам, дар девор часпондадум. И аввалро дида, хел қош қош хел кадай, вай ном дора. Ай, хандара мурдам. Миҷам ба ё гуфтам, ё миҷоам дар девор задагӣ. Мега: «Ту қошта гум кардагӣ?» Ман пельмень тез хӯрдастам. Биёен, чӣ намора чёрный мекунед? Значит, шумо Рафоат ҷангара будагин, просто номтона дига кардагин, барои шумо чёрный кардаган. Бе ҳичи шуморо чёрный намекунам. Шараф салом гуфтеста та кухня Асия. Салом, Асия. Гул бикаш, бантик кати номи каналам тамом. О, ҳа, мурдум ай хандана. Оли ман ӯра съёмка кардам, омадам, як бор гуфт, ман сразу телефонма гирон кардам. Оча, кош гум кардагӣ? Не, мегум, ман уже хит кардам, ки ҳам миҷора дида. Ди ман накардам ҳеҷ кара кардагием. Значит, пенза кардагиям. Агар чёрный набоша, шумо намебинед ҳама одама. Э, чёрный, чёрный ки шумо намебинед. Не, апа, ман ҷангара нестам, ба худо. Хай, ки медонам, ман аку ҷангҳои охир дар дига одаморо намедонам, ки кия, чи чия. Шараф привет гуфтеси анта. О, о, о. Нет, о, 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 о. Тамошобинои, Шараф мактаб нарафт. Ман дига мактаб намерам, мегам. Ебой! Ма дил чӣ мекунад махун? Намефорошам мактаб. Гуфтем, ки намери мактаб, муаллима сирт мекунам. Воҳ, мега, зур, ага не, тамом, ман намерам, сир мекунам мактаб, вообще намефорошам. Ҳарчи ҷанго тамом шудан. Не, ҷанго дар канали ки ҳастам. Диля оли соати 9 эфир мекунам. Ҷавапай қа видео наген, тамбал шудаги анзора дорум, туя парт намепартоям. Самсунг шояд кадом калидор када, шояд, о, рост. Апа хусуд, ман Артём Самсунг будум, Рафоат Самсунг шудум, тамом, дига нав накардум, апа. Хай, ман намедонум, ман Артём медонум, о, не ки ман намедонум, мумкин шумо ягон кас ҷанг карда. Рафая Самсунг кира пензара ягон чӣ гуфте. Пага аробакаш меши, бугӯ, агар нахонӣ, ҳо. Фаҳмидӣ, Шараф? Подписчико мегӯянд, агар дарс нахонӣ, аровакаш мешӣ. Арбакаш? Во! Зур нест аровакаш? Медонам, арбакаш мега, мега ки биё арбакаш маша, ма мегум ки ма чӣ рост. Бешухӣ тамбал шудаем, напурс. Рисуем ягонта, шояд мара шум дида боша, шояд ранги духтари ман ҳамин рӯз баъди я ҳар як дар занг зада, заберите меня гуфта. Пензаша ма пензаша намешиносам. Ана бояд шиноседа дар канали ҳамун ки пенза. Кухня. Печка мумкин. Кухня Асия. Печка боша, Иброҳим кун. Ты хнхр буда, значит. Хна гарм, ма гармӣ нехм. Ма яхтасам тез ай кути гармак биёрда. Майли, навози апа хусрат бачи майда чи манам намефура. Биёрам мекуна психолог барем, чо кунем, намедонем. Ҳеҷ иҷо набаша мо мешада телефон. На, совет. Восток, ты сама как? Баҳор, идея қината, илтимос, айхандара мебри безе биёя. Ин че данҷа? Миҷа, қош не. Нимиҷа да чи айда нимиту? Блеск. Блеск. Шуштам, шон ду бор шид намераванд. Обозӣ кардани блеско намераванд. Қошои бара дар девол чӣ хел диди? Гузашташта диди, яке диди? Не, мактаб рафтеста будам. Агар надаванд. Хезар деволшан гӯям. Кошки боша. Қоши боша. Дута қошы? Дита бо. Ҳайрон шудӣ? Айрон шудам. Ба ман ми коши то сумкама меғалтам. Ҳама каса наздони абаҷон барои шумо пешравӣ. Майли, хайр, Рафоат канали мадам эфир мекунам, пенза биё, хурсанд мешем. Ку ҷангара ҷанг кунем гуфта будум. Ҷангара грех рафт. Ссылка монед рисуем, Сабинка рисуем. Не, не, ма торту гулу табрикнома метавам. Ҷангара ҳамҷа да дажда далегрои кард. Ҷангара да ҳамҷа да пушти парда дададан ждёт. Ҷанг да дилӣ меша ҳо. Рафоат канали кибдрои дилия. Баъди ним соат, ровно соати 9 ҷанга бидем. Ин газировка и мардаме. Ай, се. Ты пьешь воду просто? Это не просто это. Спасибо за совет, Шарафчик. О, нормально. Нормально? Ҷангара может ай Аллоҳ тарсидан. Ҷангара, ака намедонам. Шараф, барои чӣ туда мактаб маъқул нест? Бакмы. Матра гуфтум. Чӣ гуфтӣ? Бомба. Страшный. Да, эфири ки гуфтагӣ. Чӣ гуфтӣ? Бомба бихар, бикафона мактаба и всё. Охи чӣ унҷо 10 одам дига мехонад? Нест охи. Ба си мактаба не, сим хонам. Ба, ба, когда нула. Инҷо да ҳеҷ ка ключ надорад, чӣ хел монанд? Так, гӯш кун. Ма чё да надорам мактаба? Фақат да мактаб ҳамаи придуркам. Шараф, оли чанд кас дар ҷои мактаба мефаҳмам. Ман медонам. Чӣ да? Ҳар кас меги баги ман наметонам. Ман Брай. не, мефорам ҷан. Декум, наоборот. Мне нравится, когда я иду пешком, добираюсь пешком и умираю быстро. Бечора кӯдакҳо дар гари даҳонашон маҳкам. Ҳо, Мариям, шумо ҳастед? Сабинка, ма качмо гап зада будем. Як моҳ пеш дар хотир дорен? Шӯи кадоме шаво ин барои ҳамин гап мекунанд, ҷанг мекунанд, чун оли мекунанд, апаҷон. Кӯдак ман дар диван чӣ коре доштам, халон оча ту ягон бор кошта гум кардагӣ? Ама уже хит кардам, ки ҳамин ҷора дида. Гуфтам, кош чия? Ту ягон бор кошта гум кардагӣ? Хай, гуфтем, ай, чӣ бошам? Кошо? Хай, кошо фақат айтам, кошо бо нағалтаем. Ба чӣ кор кардӣ ӯ кошора? Ӯ кошо ҳамҷо набудам, ба очаи бентен омад, гуфт, и кошора ман мегирам. Ман гуфтам, биги кошора. Намаси чиз я ош? Галинаҳо рост мегӯянд, ҳамо авлодам ҳами хел буд, бешу монда кати ҳамамон ҷангӣ мешид. Галина, незиқ наша, оли ман шу надорам, ҳа. Почему мы давно не едим ош? Я сейчас посмотрю, что там в оше. Ош. Апай хосият туй тамом шуд, ҳо, ким кай не Рафоат, Майрам нестам. Марьям нестам. Марьям нестам. Давай, Марьям. Давай, Марьям. Нараси, ҷора ки чапа мешава. Тоба боло нараси, майли, Шараф. Чапа мешава. Ина историяи коша гуфтем тона пас чико. Коша ярӯз очам гум кардаа. Испанд омада пеши кош ярӯз. Гуфта, и чӣ? Пас чикор? Инми чӣ? Инми шумо мефаҳмед, ки шумо Мактаб наравӣ. Мактаб наравед. Фақат гапои Шумо кӯдакӣ дона мактаб мерафте, конечно, нефурдактона. Сита, сита, сита. Кай калон шиде, нигоҳ нигоҳ кардасти кӯдакотона. Анаки шумо хо кардеги, кӯдако шумо дӯст надорам бирам мактаб. Не, наоборот, мурдасти ана мактаб ра бира. Мактаб зура, мехонӣ, одам мешӣ. Боз мактаба дони гап. Одамут мена. Ина испан чи? Охи, инами гапҳоям ёра хонда наметонӣ ту. Ҳоз не, наметонӣ. Мактаб раи мехонӣ ба ё чи? Намефурам хонда. Охи, дар кор вай барои зиндагӣ. Барои зиндагӣ. Пага ман мемирам, баъд ту чӣ кор мекунӣ? Ман дига калон чам, смс ма удалить мену. Ман дига ҳеҷ. Чӣ ба видео намепартояд, ки ман 2002 зиқ нашав. Рафоат Шарафҷон, хонӣ ё не, все равно Россия меои. Ма борӣ мери Россия? Не. Мерам. Мактаб бира, калон ша, бачаи зур мешӣ, меган. Не. А мактаб буро, Сабинка, мактаб ҳама рафтеса. Дар дунё бояд ҳама мактаб рава. Дар дунё бояд ҳама дар хона бишинанд. Ол боз зимистон мурда мурда даҳаношон мераванд. Хай, мактаб мехонӣ пага. Хай, мехонӣ, пага меои, ки чӣ мешавад? Бо ҳақорат мекунам. Чӣ мешавад? Маълима маъқул даста ё не? Ҳо ё не, бугӯ, чӣ? Потому что маълима Гандай ё бисёр гап мезанад? Сейчас скажу. Чӣ? Аравина президент бемактаб шуд. Бیا мегум подписчик да. Маълимаи мо скиро разай. Чаро шуд нест видео? Намедонам, як 3 рӯз, 4 рӯз, ҳамин рӯз мешанаси. Ҳама чира ёдаш мебурад. Мега, ки берун мебарам тона. Ва ба дарс тамоми шумо ҳамон бесумка мебурам, мега, ки чӣ бесумкатона иде. Ни настоящий кори маълима будай. Настоящий. Ҳевару ҳевару да хоҳари те, Рафоатҷон, кира шу додесте? Хай, мактаб ҳамун хела одамо мехонанд, зиқ мешаванд, дарс аз ёд мекунанд, ҳоли шеър аз ёд, ягон чи аз ёд кардӣ? Ку, бугӯ. A, B, C, D, E. Дурӯғ нагӯй, хеле ин мактаб намехонӣ, ин гап дурӯға. Путин гуфта, хоне нахоне, все равно Москва мебиёбӣ. Насиҳат мекунад, шумо мебар кӯдака. Дар охир барои чӣ шумо хондесин, тогда бой нашудед? Шараф нарав мактаб. Ба ҳамин гуфтам, сади бурум, соат 1 гиря карда овардум. Шояд дадаш мега, бо назанҷ, гуфтам, то хонаро дастмол карда меорум. Шараф страшилка. Хай, браво, намерам мактаб. Шав буколи уҷада эфир мекунам он зана. Браво, намерам мактаб. Браво. Мери, Шараф. Ҳамин рӯз нарафтай мактаб. Не, чунгумбас. Не, чунгумбас надора мактаб. Дора. Маълима мери пага, мега, чӣ да наомадӣ, чӣ мегӯй? Мара бугӯ, чӣ мегӯй? Пага выходной. Не, рӯзи душанбе мери, мега, наомадӣ, чӣ мегӯй? Мегу, рӯзи душанбе выходной. Шараф, мери, мега, та наомадӣ, чӣ мегӯюш? Мегум, касал будам. Касали чӣ? Касали афтоб. Афтоб задаета? Бинима хун кард. И гапҳоро куҷо ёд гирифтӣ? Бинит хун Як шуд. рӯз биним хун шид. Дига хун нагзашт. Мегӯяд, шунгумбас кард. Не, як мега, биё шунгумбас кунем, ку ма мерам ё не? Хотя рӯз ки мактабомон пул қатия, ман намедонам, мумкин ё мактаби обычный ам пеши хона меравам, на русия, на немисӣ. Нишонте, Шарафа. Апа, бояд синфи якум хон мактаб. Синфи якай, охи якай немиқа намерам, мега, дига мактаб прогулка накуна, апа, прогул накуна. Прогул када, инами рӯзи якум рӯз намерам. Ё гар мара гӯш намекуна. Саминка, гавза мегирӣ ё не? Саминка гуфта, Рамналӣ мебуд, ку зада зада мерафт. باز گفته. Ҳа. لحاظ میگم چی مشتمه که مکتب. Анаҳа, девонаи ту, мекушанта. Мегӯ. Приют для детей мебаранд, та дар ҳамунҷо ба шав рӯз хоб мери, мери мактаб. Е. Имрӯз нарафт, муаллимаш занг зад, мешарафе кӯдако дар Москва нараванд, дарав занг мезананд. Дар Германия ва мухе не, дар Тоҷикистон кай парво доранд, дар хона корш фармоя худаш мерава, дига намега, намера. Рафоат додарта Омск рӯи ки бо Омск да чӣ гапай? Ҳоли рӯз душанбе мера ки муаллима мекуша, шаоли мега, анаҳа дарсота тиёр кадӣ, мега, дарсам тайёр намекунам, ба мо саҳари дукаса майтанеи менависам. Додар надорум, ҳевар дорум. Сабинка, Омск куҷо да? Бечора кӯдако дига шаҳр барои намедонад кадом мактаб дамонӣ, ба кадом забон. Имам даҷам шишта мурда мурда овқоташ када. Мурда мурда накозо, эфирма мекашум, авқот мекашумта. Салом, таҷриба ва шумо нағзми, шараф бачи ман Москванда хондост, институт ки баровар, ҳар рӯз баҳои ситорача гирифта мея. Ана занак мега, бачаи ман ранг ту синфи яка, ҳар рӯз баҳои ситорача мегира. Чо намери ту? А? Дар бораи ман гап назанӣ. Омска пур ай шӯи пешу будагӣ. Омска пур ай шӯи пеш будагӣ, чӣ гапа да Омск? Очихаёҷон, чӣ хашбо состенч. Саринка, ягон ҷода коммент мон, серьёзно гап занем, суратша роид мекунам. Ӯ бачаи хеле соддаҳай, барои ҳамин духтари чаққон дар корай. Пур шута мегӯяд, Омск куҷода мегӯяд, пешута шиштай ку мара меге, Омск куҷода, равнали Омск вухаха. Духтари ман 4 соат мехона, бо 45 минути дига дар хона мехона. Нағз гуфтанша ҳозирашда зуд э шум мега, намедонам, Омск ҷо ягон девоноа чия? ҳамкор кун, вақти ҳам боша, шом мешинем, комментар рӯз якеш. Шум мега, намедонам, не, шӯи и Рафоати ҷангарара мегӯм. Во, и Рафоат ҷангара буда, ёфте ки буда, ҳаминҷа голосовой кунан, як чил кун дар ман ҳо, ҳамира голосовой кунам, васток ранги Инстаграм добавить куни одамора. Ишара медонам шаҳра, охи чӣ гап да, дар куҷо буда? Духтарои ман сеташ мактаб мерава, апа, зур. Ви Омс як шаҳра дар Москва наздик. О, медонам, ман мегӯм, ҷа ҷо ягон девоноа че се Омск рӯшку машашона фарёд ку, ховай Исфандиёр. Дилафрӯза фарёд ку, хай, Дилафрӯз. Сияй си эбумур худу ҷангара васто голосовой буша, зур бахдаҳо навистана бугу, добавить кунӣ одамура ай ҳар давлатҳо, чӣ хел зур мешавад. Калони духтарам 12-сола, зур калонитон чени маша э хошад ма да Омск, бо мо девонаем, чар девона буда, хаба чина мо Омск гуфтим, мехоҳам ягон ҷо безибай, мегӯй Омск рой ку, шаҳри девона. Э тоба, ме шаҳри девоно. 500 соат дар курдае даи канале туя, дар канале ами парто, дар канали Атсия парто. Чанд зор буга? 500, 500 соат. Соат дига тамом, чанд ҳазорае? 3000 соат. 3000 соат. Ай тавозун, э мардум, эфиро тамом шавам, баъд чӣ кор мекунем бо? Ай хурсандира мемрем, васток. Дар комментария ба ҷанго давом дорад. Комментария зира ку далида мешава, ҳа. Ҳо. Фле наомад. А мардум бинависен, иқа чилико дам бигира, э мебром мардум. Мебром, мебром ровно баъди ним соат дар канали Дилия вомехӯрем. Короче, духтаро, хай, ман қутпалқутои ёра тиям дар канали Дилия Восток. Шумо эфир надоре, Восток? Ки гум кард ку? Баъд тез тез канали мара хабар гире, рекламашон гузаронда. Воли, реклама ами гирон шуд. Тамошобино, оз ягон видео та ҳама каналҳои доступ дорум, поделиться кунам. Тавозун оз мебурам ай канали Асия, ай канали кадом медам, телефон аст, ай поделиться, поделиться. Чое бие. Поделиться мекунам. Поделиться мекунем. Кадом гуда? Дар хона гуда. Дар хона я гуда. Ким кай омад ку? Я соат чи? Э, хуш кард. Хай, ман биромадам, короче. Тавозун ку як дар канали Дилия мебине. Хай, ҳаматонда. А, значит, хоб беста, я музыка монум тон. Гулкорӣ кунам, хона буда вору даре, фарёд кунам, ёра ки ҳар дам сафара. Ёрон, ёрон, э кор ба корум нагиране, пудинаи ҳар боғ намефора мара. Ёраки хандонае, офати давронае, зилзила гардонае, тишна будан донае, ёри ғазалхонае, оташи сӯзонае, аҳли хуросонае, ошиқи сарсонае, ёре. Дар сари китфи чапуш ҷомаи мушки зафар, дар сари китфи чапуш ҷомаи мушки зафар, омада бар пеши мо аз раҳи дури сафар, омада бар пеши мое аз раҳи дури сафар. Ёраки хандонае, офати давронае, зилзила гардонае, тишна будан донае, ёри ғазалхонае, оташи сӯзонае, аҳли хуросонае, ошиқи сарсонае. Долони дарози хонамо соя нашӣ, ин бача ба мо ҳамдаму ҳамсоя нашӣ. Долони дарози хонамо соя нашӣ, ин бача ба мо ҳамдаму ҳамсоя нашӣ. Андар ҳаваси ҷаҳон ҳар ҷое бишӯ, дили ҳасрат зада як ҷоя нашид. Дил ба дилаш моилай, кораки дил мушкилай, дил ба дилаш моилай, кораки дил мушкилай. Оҳ, чӣ кунам бо диламе, оҳ, чӣ кунам бо диламе, э вой, ай бедилай, э вой, ай бедилай. نشید دالانی دراز خانه را روفته نشید درد و علمه به یار کوب گفته نشید آن یاره که خوش کرده ای غم خبروش ماننده که من خوش قد و آلوفته نشید دل به دلش مایلک کارکی دل مشکلک دل به دلش مایلک کارکی دل مشکلک آه چه کنم با دلمه آه چه کنم با دلمه ای وای ای بی دلک ای وای ای بی دلک. Муаллима гуфт, ки дар бозор мефурӯшанд бабушка. Чаро Фарида дута шуда кард, дигарашта накард? بیده بیده که خمار هستم که من عاشقی چشمی مستی یار هستم. ای بیده بیده که خمار هستم که من عاشقی چشمی مستی یار هستم. پیمانه بیده که خمار هستم که من عاشقی چشمی مستی یار هستم. Ҷамъ шуда эфири мо саломат. Дура. Як ханда бикун ёри сабзина лаълу гӯҳарам дури ганҷина ҳарфет бигӯ аз барои ман аз дил биравад ғами дерина ҳарфет бигӯ аз барои ман аз дил биравад ғами дерина. Паймона биде.